салом, як хабар. Вуруди гуселкунандагон ва пешвозгирандагон ба минтақаи гуселу пешвози мусофирон дар фурудгоҳи Душанбе манъ шуд. аз бахши матбуоти фурудгоҳи Душанбе ба Азия Плюс хабар доданд ки тартиботи нав бо мақсади риоя намудани қоидаҳои байналмилалӣ амнияти парвозҳо, нигоҳ доштани тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирӣ аз ҳаргуна бемориҳои сироятӣ аст ва он аз моҳи май амал мекунад. танҳо онҳое ки мусофирони имконияти маҳдуд дошта, кӯдакони ноболиғ ва беморонро ҳамроҳӣ мекунанд, иҷозаи вуруд ба минтақаи гуселу пешвози фурудгоҳро доранд. маълум нест ки ин тартибот то кай амал мекунад, аммо аз фурудгоҳи Душанбе гуфтан ният доранд дар оянда барои пешвозгирандагон ва гуселкунандагон минтақаи махсуси интизорӣ ташкил намоянд, аммо ҳоло маълум нест ки кай. тарофаи супер ултра азед мобайл бо 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона, инчунин имкони интихоби якбора 3 суперқувва, интернету тамоси бештар, пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.